намози иди фитр дар масҷидҳои тоҷикистон субҳи 15 июн соати 6 субҳ баргузор шуд. дар масҷиди марказии Душанбе чун солҳои қаблӣ намози ид зери чораҳои амниятӣ доир гардид. қабл аз адои намоз ҳамагӣ 15 дақиқа пеш Саид Мукаррам Абдулқодирзода муфтии Тоҷикистон болои минбар шуда намозгузоронро ба муносибати ид табрик гуфт. солҳои қабл дар масҷид аз субҳи барвақт мавъиза ва қироати Қуръон доир мешуд. раиси шӯрои уламои кишвар дар суханронии кӯтоҳи худ дар бораи додани садақаи фитр таъкид кард. چند نفری از اهل محله و رئیس محله در تمام کشور رسانیده شد به انسان‌های نیازمند و انسان‌های خصوصاً مسجد مرکزی نزد مرکز اسلامی 48 عده کمیوان از گرد اطراف همین محله مبلغ‌های имсол бо супориши мақомот аз сокинон талаб карда шуд ки садақаи фитри худро ба масҷидҳо бурда супоранд ва маблағи ҷамъшударо ба шахсони ниёзманд худи мақомоти маҳаллӣ тақсим кунад. коре ки сару садоҳоро дар ҷомеа ба миён овард, чунки борҳо гуфта мешуд садақаро ба муллоҳо надиҳанд. дар суханронии кӯтоҳи худ Саид Мукаррам Абдулқодирзода ҳамчунин дар бораи таъмини амнияти кишвар сухан карда аз сокинон хост сулҳу суботро аз даст надиҳанд. дар кӯчаҳои шаҳр сокинон баъд аз намоз гашту гузори идона доранд. хусусан кӯдакон аз субҳи барвақт ба идгардак шурӯъ карданд. иди фитр яке аз ду иди мусалмонҳост ки ҳамасола бо анҷоми моҳи рамазон дар тамоми ҷаҳон таҷлил мешавад. шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.